Не, ҳар 81 гуфтем, ба савдо мешавад. 80. Ина як та, ду та, се та, ка ҳар сеш буғизам, ина иш нара. Нара ист. Ина ина нара, ина. Ина чанд сум? Ура ака 120 сум гуфта, мо арзон мешавад, там монда буғизам. Чанд сум метин? На? Чира? Ира? Яна Мешавад. Ин мурда. Нараш кадом? Ина мена. Ина. Ҳарч нара? Не, не, ун мурда буғиза, ин нара. Ин харгӯш индийский аст? Новозеландский. Ара, индийский индийский. Ранги бузорш индийский. Индийский ҳам намешавад. О, чанд сум шуди, ака? 200 сум? Нара ё мурда? Иш чанд сум? 70 сум? Чанди шуд, ака, ин? Нара ё мурда? Яташ нара, ё инеш яташ нара, яташ мурда. Я нара. Ду та нар дорад амҷа, тамом. Дамаш мурда. Айдор манам фурӯхтум, шумодаи чанди ҳам панҷ та чиқибида донистум, тамом.